бино ба иттилои Спутник Тоҷикистон, Рустам Ашуров ки 3 июн 2 афсарро дар фурудгоҳи Кишинёв аз силоҳи оташфишон ба қатл расонида буд ва гумонбарӣ рабуда шудани муовини раиси Орионбонк Шӯҳрат Исматуллоев ном бурда мешавад, бар асари захмиҳои гирифтааш ҳалок шудааст. Дар ин бора бозрасии генералии полиси Вазорати корҳои дохилии Молдова хабар медиҳад. Бино ба иттилои манбаъ, рӯзи ҷумъаи ҳафтаи гузашта 3 июн Рустам Ашуров дар фурудгоҳи Кишинёв барои роҳ надодани ӯ ба ин кишвар тирпаронӣ кардааст. Ӯ сарҳадбон ва корманди хадамоти амнияти фурудгоҳро ба қатл расонидааст. Президенти Молдова Майя Санду ба хотири гиромидошти хотираи афсарони ҳалокшуда 4 июлро рӯзи мотами миллӣ эълон карда, бо фармони ӯ фавтидагон пас аз марг бо медалҳо қадрдонӣ шудаанд. Прокуратураи генералии Тоҷикистон бошад рӯзи шанбе 1 июл хабар дод ки Рустам Ашуров дар будани муовини раиси Орионбонк Шӯҳрат Исматуллоев низ гумонбар дониста мешавад. Хабар медиҳад Азия Плюс. Бино ба иттилои расонаҳои Тоҷикистон, якчанд нафари дигар гумонбарон барои рабудани муовини раиси Орионбонк Шӯҳрат Исматуллоев дастгир карда шудаанд ва тафтишот идома дорад.